ассалому алайкум бинандагони гиромӣ, барномаи тиловати вақтро аз телевизиони душанбе манзуратон мегардонем. Дар студия бо хабарҳо Ғунчагул Нурализода. Сараввал таваҷҷӯҳ намоед ба сархати хабарҳо. ифтитоҳи шаҳраки нави саноатӣ дар шаҳри Душанбе бо иштироки президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешрои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ. маросими ҷоизаспории синамоҷашнвораи дуюми байналмилалии Тоҷи Сомон моҳи дар 60 ба шоҳҷоиза шарафёб гардид. намоишгоҳи 16-уми байналмилалии китоби Душанбе ба ҳамояи ноширон ва муассисаҳои нашравӣ аз дохилу хориҷи кишвар дар қалби Тоҷикистон. 20 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисмати шимолии ноҳияи Исмоилии Сомонии пойтахт шаҳраки нави саноатиро ифтитоҳ намуда ба фаъолияти 3 корхонаи калони саноатии ҷамъияти саҳумии пӯшидаи Сантайлс бо зиёда аз 650 ҷойи корӣ оғоз бахшиданд ва ба бунёди 3 корхонаи дигари истеҳсолӣ сангӣ асос гузоштанд. 20 октябр президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси миллии Маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ дар қисмати шимолии ноҳияи Исмоилии Сомонии пойтахт шаҳраки нави саноатиро ифтитоҳ намуда ба фаъолияти 3 корхонаи калони саноатии ҷамъияти саҳомии пӯшидаи Сантайлс бо зиёда аз 650 ҷойи корӣ оғоз бахшиданд. با آماده شدن 3 کارخانه دیگر که سنگ اساسشان همکنون گذاشته شد، شماره کارگران در این شهرک به نزدیک 1200 کس خواهد رسید که از آنها بیش از 300 کس زنان و دختران خواهند بود. تأکید باید نمود که معاش کارگران از 4500 تا 12000 سومانی است. سنگ اساس این 3 کارخانه و شهرک صنعتی نیز که در مهلت نچندان زیاد به کار آماده شدند از جانب پرزیدنت جمهوری تاجیکستان پیشوای ملت محترم امامعلی رحمان و رئیس مجلس ملی مجلس عالی جمهوری تاجیکستان رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امامعلی گذاشته شده بود. 3 کارخانه که در شهرک نوی صنعتی به کار درآورده شد با خرج قریب 800 میلیون سومانی از جانب صاحبکاران همت بلند وطنی با وارد نمودن تجهیزات و تکنولوژی نوی ساحه و از جهت اکولوژی به ضرر و به خطر بنیاد یافتند. مبلغ عمومی برای این 3 کارخانه فعال گردیده و 3 کارخانه دیگر که در مهلت کوتاه ساخته خواهند شد نزدیک 2 میلیارد سومانی را تشکیل خواهد داد. از 3 کارخانه فعال شده یکمش با 2 خط تکنولوژی و استحصالی برای تولید سفالک و کاشین‌ها و سرانید آماده شده است که محصولاتش عوض کننده واردات و هم به صادرات نگرانده می باشد. اقتدار استحصال سفالک و کاشین و سرانید در کارخانه در یک سال 6 میلیون و 500 هزار متر مربع را تشکیل می دهد که 3 میلیون و 500 هزار متر مربع سرانید می باشد. طور ذکر گردید حالا همه ساله بیش از 10 میلیون متر مربع سفالک و کاشین و سرانید به تاجیکستان از بیرون کشور وارد می شود و اکنون زیاده از 65% طلبات کشور به این محصولات در همین یک کارخانه قانع کرده می شود. در کارخانه سفالک و کاشین و سرانید که محصولاتش با طرح و نمای گوناگون و نقش و نگار ملی و جهانی آرایش داده می شود از 11 نمود اشیاء خام استفاده می گردد که همه از داخل کشور با خرج نسبتاً کم دسترس می شود و این عامل باعث کاهش یافتن ارزش اصلی محصولات و ارزان شدن نرخ آن در بازار می گردد. ما تکنولوژی چوپی رسمی را استفاده می بریم که به ما امکانیت می دهد محصولات را بسیار برآوریم و با صفت بلند. در کارخانه ما نقش و نگار ملی را از نوسازی کرده در سفالک های خود در برابر نقش و نگارهای جهانی وارد کرده ایستاده‌ایم.
корхонаи мазкур бо истифода аз дастгоҳу таҷҳизот ва техникаи муосири истеҳсолӣ ба талаботи байналмилалӣ ҷавобгӯй муҷаҳҳаз гардонда шуда дар тамоми хатти истеҳсолот технологияи муосири рақамӣ истифода мешавад. арзиши сохтмону омодасозии танҳо ҳамин корхона 500 миллион сомониро ташкил медиҳад. корхона ташхисгоҳи худро дорад ки дар он аз ҷумла 40 зану духтар бо истифода аз таҷҳизоти пешрафта сифати ашёи хом ва ҳам маҳсулоти тайёр ва мутобиқати онро ба талаботи стандартӣ санҷиш мекунанд. дар ин ташхисгоҳ ҳамчунин имкон аст ки тамоми маъданҳои кӯҳии дигар низ санҷида шаванд. дар озмуишгоҳ 12 нафар лаборант ва муҳандис кимиёгарон кор фаъолият менамоянд. вазифаи асосии озмуишгоҳ яъне назорати воридоти ашёи хом аз қабили каулин, оҳак, санг, каламид ва дигар ашёи хоме ки воридот мешавад барои истеҳсоли сафолаки заминӣ, сафолаки деворӣ ва инчунин газоблок. ҳамаи ҳаминро хусусияти физика химиёвӣ ва химиёвии онро муайян менамоем. баъд аз муайян намудани ашёи хом ҳар соата маҳсулоти тайёр намунагирӣ гирифта мутобиқи гост ҷавобгӯ будан ё набудани маҳсулотро хулосабарорӣ намуда пешниҳод менамоем. таҷҳизотҳое ки барои муайян намудани хусусиятҳои физика кимиёвӣ ҳаст, таҷҳизотҳои аз замоновӣ мебошанд. ҳамаи инҳо аз санҷиш гузаштаанд. инчунин барои муайян намудани таҳлили кимиёвӣ таҷҳизотҳои рентгенофлуоресцентӣ истифода мебарем ки истеҳсоли Англия мебошад. дар муддати 10 дақиқа натиҷаи кимиёвии маҳсулот метавонем натиҷабардорӣ кунем. мақсади озмоишгоҳ маҳсулотҳое ки корхонаи мо мебарорад бояд ба тамоми талаботҳои ҷаҳонии стандартӣ бояд мувофиқ бошад. بعد استحصال سفولات ما رو وارد در تجهیزاتی مستحکمی تعلیم نموده مستحکمی سفولات رو تعلیم میکنه که این آن مستحکمی 636.4 نیوتن رو تشکیل میده و این سفولات با استانداردهای بین‌المللی و قراردادی جوابگو است. در این کارخانه 400 نفر با کار دائمی و معاش بلند تامین خواهند شد. дар таърихи тоҷикистон корхонаи сантекс аввалин корхонаи сафолатбаронӣ мебошад. дар он технологияи муосири замонавӣ ба назар гирифта шудааст. барои омӯзондани мутахассисо бисёри мутахассисоро мо ба давлати ҷумҳурии халқии Хитой сафарбар карда аз он ҷо технологияи замонавиро омӯхта ба онҳо омӯзонда ва ба кор ҷалб кардем. ногуфта намонад дар хатти истеҳсоли сафолатбарорӣ мо аз ҷумла бонувон занҳонро бисёртар ба кор ҷалб карда ҳастем. хатти истеҳсолии сафолатҳо бо ангиз ба назар гирифта шудааст ки ин технология муосир замонавӣ мебошад. корхонаи дуюм ки ба кор дароварда шуд ба истеҳсоли хишти сабук газоблок нигаронда шуда бо харҷи 150 миллион сомонӣ омода шудааст. хишти сабуки корхона пурра ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯй буда аз хишти маъмулӣ 3 маротиба сабуктар аст ва ҳамчунин садо ва гармию сардиро намегузаронад. ба сифати ашёи хом дар истеҳсоли хишти сабук асосан оҳак истифода мешавад. тамоми дастгоҳу таҷҳизоти истеҳсолии корхона аз кишварҳои пешрафтаи хориҷӣ ворид гардида маҳсулоташ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯй аст. ин намуд хишти сабук низ ивазкунандаи воридот аст ва оянда ба содирот ҳам равона хоҳад шуд. иқтидори солонаи истеҳсолии корхона баробар ба 250 000 метри мукааб хишти сабук аст ки беш аз
30% талаботи шаҳри Душанберо қонеъ менамояд. хишти сабуки ин корхона дар оташ намесӯзад, гармию хунукиро намегузаронад ва арзиши аслиаш паст ва нархи фурӯшаш ҳам нисбатан арзону дастрас аст. дар корхонаи хишти сабук 190 сокини маҳаллӣ соҳиби ҷои кор мешаванд. корхонаи сеюм ки дар деҳаи харангони ноҳияи Варзоб бунёд ёфтааст, аз ҷониби президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба таври фосилавӣ ифтитоҳ ёфт. корхона бо харҷи 100 миллион сомонӣ бунёд ёфта, иқтидори истеҳсолии он 80 000 тонна оҳак дар як сол мебошад. дар он 60 сокини маҳаллӣ соҳиби кори доимӣ хоҳанд шуд. истеҳсоли оҳак ба таври экологӣ ва безарар ба роҳ монда шудааст. он дар корхонаҳои саноатии кишвар, аз ҷумла дар бахши металлургия ва ҳам дар истеҳсоли хишти сабуки сохтмонӣ ба таври васеъ истифода мешавад. корхонаи мо ашёи хомро аз наздикии худамон ки на зиёда аз 2 километр оварда дар инҷо тайёр мекунем ба печкоҳо ва баъдан ба заводҳое ки бо вобаст ба инан аз ҷониби кафел тайёркунӣ, симин тайёркунӣ ва газоблок тайёркунӣ ба он ҷо равона мекунем. сабаби дар ҳамин ҷо корхона сохтан албатта дар наздикии кӯҳе ки аз ҳамин истеҳсол мешавад, ба хотири ҳамин дар ҳамин ҷо сохтагӣ аст. баъди баровардани оҳаки похса ё хока мо албатта ба лаборатория мегузаронем ки ба стандарти умуман ҷаҳонӣ ҷавобгӯ бошад. ҳамин гуфтанем ки корхонаи мо аз ҷиҳати экологӣ беҳад тоза буда, баъди сӯзондани санг хоку чангро кашида ба воситаи филтр умуман дар даруни об омехта мекунад ки ба муҳити зист халал намерасад. пас аз ба кор даровардани 3 корхона ва шиносоӣ бо маҳсулоти онҳо, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон, пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ва раиси Маҷлиси Миллии Маҷлиси Олии Ҷумҳурии Тоҷикистон, раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба сохтмони 3 корхонаи дигари саноатӣ санги асос гузоштанд, ки ҳар се бо техникаю таҷҳизот ва технологияҳои муосир ба истеҳсоли маҳсулоти ивазкунандаи воридот ва содиротӣ машғул хоҳанд шуд. ҳар се корхона ки яке барои истеҳсолу ғанигардонии кварц, дуввуми шишаҳои панелӣ ва сеюмаш барои тавлиди зарфҳои шишагӣ пешбинӣ шудаанд, як силсилаи ба ҳам алоқамандро ташкил медиҳанд, зеро аз маҳсулоти ҳамдигар дар раванди истеҳсолӣ истифода мекунанд. корхонаҳо басо калон ҳаҷм хоҳанд буд, зеро онҳо бо харҷи беш аз 1 миллиарду 100 миллион сомонӣ омода хоҳанд шуд. барои бунёди корхонаи кварц 150 миллион сомонӣ, корхонаи панелҳои шишагӣ 650 миллион сомонӣ ва корхонаи зарфҳои шишагӣ 380 миллион сомонӣ равона хоҳанд шуд, ки ҳама маблағҳои соҳибкорони ватанӣ аст. ҷои зикри хос аст, ки корхонаи истеҳсол ва ғанигардонии кварц, ки маҳсулоташ дар бахшҳои гуногуни истеҳсолию технологӣ истифода хоҳад шуд, бори нахуст дар Тоҷикистон бунёд меёбад. ин корхона боиси воридшавии кишвар ба марҳилаи сифатан нави технологӣ хоҳад буд,
зеро кварци ғанӣ гардонда шуда дар истеҳсоли намудҳои гуногуни шиша, сафол, олоти барқӣ ва электронию оптикӣ, линзаҳои баландсифат, генераторҳои ултрасадо, таҷҳизоти соҳаи алоқа ва ҳам дар бахши заргарӣ истифода мешавад. рӯйпӯшҳои кварцӣ ҳамчунин барои муҳофизати ранги мошинҳо аз таъсири офтоб ва сардию намӣ муфид аст. иқтидори корхона барои истеҳсоли 130 000 тонна кварц пешбинӣ шуда, дар он беш аз 180 сокини маҳаллӣ соҳиби кор ва маоши баланд хоҳанд шуд. корхонаи дуввум барои истеҳсоли панелҳои шишагӣ пешбинӣ шудааст, ки бо маблағи 650 миллион сомонӣ бунёд гардида, иқтидори солонаи он 10 миллион метри мураббаъ шиша бо қутру андозаҳои гуногун мебошад. дар ин корхона беш аз 150 шаҳрванди Тоҷикистон соҳиби кори доимӣ хоҳанд шуд. панелҳои шишагӣ аз ин корхона аз кварци ғанӣ гардондашудаи корхонаи ҳамсояаш истеҳсол шуда, маҳсулоти аз ҷиҳати технологӣ баландсифат ва доираи истифодааш хеле васеъ мебошад. шишаҳои ин корхона на танҳо дар сохтмони биною иншоот, балки дар техникаву таҷҳизоти гуногуни барқӣ, электронию оптикӣ ва умуман истеҳсоли технологияи олӣ истифода мешавад. корхонаи истеҳсоли шишаҳои панелӣ нахустин корхонаи навъи худ дар Тоҷикистон буда, маҳсулоти он дорои андоза, ҳаҷм, ғафсӣ ва рангҳои гуногун хоҳад буд. корхона имконият дорад шишаҳои панелии тавсонидашуда ба оташ ва гармию хунукӣ тобоварро бо рангҳои сиёҳ, ёддор ва ғайра тибқи фармоиш ба мизоҷони худ истеҳсол ва пешкаш намояд. насби чунин шиша дар тирезаҳои корхонаи хонаҳои истиқоматӣ аз ҷумла боиси ҳифзи ашёву ҷиҳози манзилӣ аз таъсири манфии офтоб мегардад. шишаи ин корхона ҳамчунин аз ҷиҳати экологиву техногенӣ бехатару безарар аст, зеро ҳангоми афтидан ва ё бархурд ба чизе намешиканад ва ба пораҳои буранда пош намехӯрад. дар корхонаи шиша ҳамчунин коргоҳи коркарди дубораи партовҳои шишагӣ бунёд меёбад, ки бо аҳамияти зистмуҳитии худ ҳамчунин як намунаи истеҳсолоти сабз хоҳад буд. корхонаи сеюме, ки санги асосаш гузошта шуд ба истеҳсоли зарфҳои гуногуни шишагӣ барои маҳсулоти нӯшокиву хӯрокворӣ ва дигар эҳтиёҷоти рӯзгор зарурӣ пешбинӣ гаштааст. дар ин корхона беш аз 130 шаҳрванди кишвар соҳиби кори доимӣ хоҳанд шуд. корхона бо иқтидори истеҳсолии 45 миллион литр зарфҳои шишагии андозаву ғунҷоишашон гуногун дар як сол омода хоҳад шуд. ин ҳаҷми истеҳсол имкон медиҳад, ки эҳтиёҷоти Тоҷикистон ба зарфҳои шишагӣ 100% қонеъ карда шавад, зеро тибқи маълумоти оморӣ ҳоло ҳамасола дар ҳаҷми ҳудуди 40 миллион литр ин маҳсулот аз хориҷи кишвар ворид мешавад. гузашта аз ин зарфҳои шишагӣ ин корхона комилан замонавӣ буда, аз маҳсулоти қаблие, ки дар замони гузашта истифода мешуд, ба куллӣ фарқ мекунад. ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон иттилоъ доданд, ки дар болои боми ҳар се корхонаи бунёдшаванда панелҳои офтобӣ насб карда хоҳад шуд, ки 30 000 киловатт барқ истеҳсол хоҳанд кард. ин шаҳраки нави саноатӣ ҳамчунин дорои манбаи дигари худии нерӯи барқ хоҳад буд, зеро гармие, ки дар оташдонҳо барои истеҳсоли маҳсулот ҳосил мешавад, ба тавлиди нерӯи барқ низ равона мегардад. барои ин кор дар ин ҷо турбинаҳои махсус насб карда мешаванд, ки аз гармии оташдонҳои дарозиашон 200 метрии корхонаҳо истифода карда нерӯи барқ тавлид мекунанд. нерӯи барқи ба ин ду тариқа дар ин шаҳраки саноатӣ истеҳсолшаванда 90% талаботи худро қонеъ менамояд, ки боиси кам шудани арзиши аслии маҳсулот мегардад. корхонаҳои ин шаҳраки саноатӣ барои пухтану гудохтани маҳсулоти худ аз гармии ангишт ва газ истифода мекунанд ва ҷои зикри хос аст, ки газ дар ин ҷо аз ангишт ҳосил карда мешавад ва ин кор низ бо технологияи баланди муосир ба роҳ монда шуда аз ҷиҳати экологӣ безарару бехатар аст. иттилоъ дода шуд, ки ин шаҳраки нави саноатӣ дар майдони беш аз 37 гектар замине бунёд мешавад, ки қаблан ба як партовгоҳи азими саноативу сохтмонӣ табдил ёфта буд. пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба роҳбарияти мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳри Душанбе ва соҳибкорони ватанӣ барои ин иқдоми шоистаи бунёдгарона изҳори сипос намуда,
با خوشنودی تاکید داشتند که اکنون در اینجا یک شهرک زیبا و دلکش و از جهت تکنیکی و تکنولوژی نمونوی قامت می‌افرازد که بازگوی از رشد و نموی نوی صنعتی و اقتصادی و اجتماعی تاجیکستان عزیز است. با مقصد در سطح بلند تشکیل تجلیل نمودن روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان و اجرای بند 67 نقشه کار مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه برای سال 2025 قرار رئیس شهر دوشنبه درباره تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان به تصویب رسیده است. در دایره قرار مذکور نقشه چهاربینی‌های مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه آید با آمادگی و تجلیل روز پرچم دولتی جمهوری تاجیکستان تصویب گردیده است. در این زمینه معاون یکم، معاونین رئیس شهر دوشنبه، رهبر دستگاه رئیس شهر دوشنبه، رئیسان ناحیه‌های شهر، سرداران ریاست‌ها، مدیران شعبه و بخش‌های دستگاه رئیس شهر و رهبران واحدهای ساختاری مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه وظیفه‌دار گردیدند که اجرای سریع‌وقته و با صفت نقشه چهاربینی‌های مذکور را تامین نمایند. در شهر دوشنبه جهت محاکمه لایحه برنامه رشد اقتصادی و اجتماعی شهر دوشنبه برای سالهای 2026-2023 با اشتراک مسئولین وزارت رشد اقتصاد و سودای جمهوری تاجیکستان، مقامات اجرایی حکومت دولتی شهر دوشنبه و نمایندگان ساختارهای مربوطه جلسه دایر گردید. ضمن چهاربینی اشتراکداران برای تهیه و آماده‌نمایی برنامه نوی رشد اجتماعی اقتصادی شهر دوشنبه برای سالهای 2026-2023 معروضه کردند. جلسه оид ба муҳокимаи лоиҳаи барномаи рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии шаҳри душанбе барои солҳои 2026-2030 нахуст муовини раиси шаҳри душанбе абдураҳмонзода абдураҳмон ифтитоҳ намуда зикр кард ки айни замон дар пойтахт барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳри душанбе барои давраи то соли 2025 амалӣ шуда истодааст ки бо инобати нақшаву ҳадафҳои стратегияи миллии рушди ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва татбиқи ҳадафҳои рушди устувор натиҷаҳои хубро ба бор овардааст. Айни замон бо инобати маблағгузорӣ аз рӯи 4 манбаи истифода гардида, яъне бюджетҳои ҷумҳуриявию шаҳрӣ, сармояи хориҷӣ ва маблағҳои бахши хусусӣ дар доираи беш аз 112% барнома амалӣ гардидааст ки бунёди корхонаҳои бузурги саноатӣ, иншоотҳои муосири маъмурӣ, биноҳои баландошонаи истиқоматӣ, манзилҳои замонавии зист, марказҳои бузурги савдою хизматрасонӣ, иншоотҳои нави соҳаҳои маориф, тандурустӣ, фарҳанг, варзиш ва сайёҳӣ, боғу гулгаштҳо инчунин бунёди роҳҳои замонавӣ ба стандартҳои байналмилалӣ ҷавобгӯ ва дар маҷмӯъ беҳтар гардидани сатҳу сифати шароити зисту хизматрасонии сокинону меҳмонон ва ба макони чорабиниҳои сатҳи байналмилалӣ мубаддал гардидани шаҳри душанбе гувоҳ ва нишони татбиқи самарабахши барнома ва иҷрои босифати ӯҳдадориҳои ҳар як сохтори давлатӣ инчунин шарикони рушд мебошад. қобили зикр аст ки аз ҷониби мақомот якҷо бо барномаи рушди созмони милали муттаҳид, вазорати рушди иқтисод ва савдо, инчунин мушовирони байналмилалию маҳаллӣ дар доираи лоиҳаи тақвияти устувории шаҳрҳо, пешгирӣ аз хавфҳои офатҳои табиӣ ва тағйирёбии иқлим дар Осиёи марказӣ, таҳияи барномаи нави рушди пойтахт бо инобати ҳадафҳои рушди устувор, таҳдидҳои ҷаҳонӣ, ниёзҳои афзояндаи аҳолӣ ва имконияту иқтидорҳои шаҳрдорӣ мавриди амалишавӣ қарор дошта, тамоми соҳаҳои иҷтимоӣ, иқтисодӣ ва инфраструктураи нави заруриро бо ҳадафҳо, вазифаҳо ва чорабиниҳои мушаххас фаро мегирад. дар баробари ин аз ҷониби шаҳрдорӣ гурӯҳи корӣ вобаста ба таҳия ва омоданамоии барномаи нави рушди шаҳри душанбе таъсис дода шуда, аз ҷониби он якчанд маротиба ҷаласаву вохӯриҳои нақшавӣ бо намояндагони сохторҳои шаҳрӣ ва вазорату идораҳои дахлдории кишвар доир гардида, то ин ҷониб як қатор корҳои назаррас бо иштироки бевоситаи намояндагони вазорати рушди иқтисод ва савдои ҷумҳурии тоҷикистон ба анҷом расонида шуд. дар ин замина ҳозирин ҳамаи шарикон, созмонҳои байналмилалӣ, бахши хусусӣ, ҷомеаи шаҳрвандӣ ва ҳамзамон сокинони азизи шаҳрро ба ҳамдастӣ ва саҳмгузорӣ дар татбиқи ин барнома даъват ба амал менамояд. бо итминон изҳор намуданд ки душанбе дар соли 2030 рамзи рушди устувор, ҳушманду зеҳнӣ, сабзу зебоӣ ва умеди насли оянда хоҳад шуд. дар фарҷом барои омодагӣ ба ҳамкорӣ ҷиҳати татбиқи самарабахши барномаи рушди иҷтимоиву иқтисодии шаҳри душанбе барои солҳои 2026-2030 ба ҳамаи ҳозирин изҳори миннатдории самимӣ баён намуданд. 19 октябр дар театри давлатии опера ва балете ба номи Садриддин Айне маросими ҷоизасупорӣ ба ғолибони синамоҷашнвораи дуюми байналмилалии Тоҷисомон таҳти шиори тарихи рушди тоҷикон баргузор гардид. ҷои таъкид аст ки наздик ба як ҳафта ин чорабини сатҳи баланд дар кишвар идома дошта, ҳадаф аз ташкили ин тадбир тарғиби дастовардҳои беҳтарини синамои миллӣ, тақвияти ҳамкории синамогарони Тоҷикистон ва дастгирии ҷавонони боистеъдод мебошад.
шоми 19 октябр дар шаҳри душанбе маросими бошукӯҳи тантанавии ҷоизасупории синамо ҷашнвораи дуюми байналмилалии тоҷи сомон доир гардид. дар ҳамоиш синамогарон аз ҷумҳурии исломии Эрон, Беларус, Озарбойҷон, Узбекистон, Қазоқистон, Молдова, Гурҷистон, Қирғизистон, Ҳиндустон ва Федератсияи Русия меҳмонон ва дӯстдорони синамои тоҷик аз тариқи роҳрави сурх ба Толор ворид шуданд. муовини сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон Дилрабо Мансурӣ иброз дошт, ки синамо ҷоизаи миллии тоҷи сомон ташаббуси навбатии филмофарони тоҷик буда, он таҳти раҳнамоӣ ва дастгирии пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон доир мегардад. синамо ҷоизаи миллии тоҷи сомон теъдоди зиёди ҳунармандони асил, ҷавон, коршиносон ва мухлисони баландзавқи синаморо аз давлатҳои гуногун ба ҳам оварда барои мубодилаи афкор ва баррасии тамоюлҳои нави рушди синамои муосир арсаи васеъ касбӣ мегардад, баён дошт Дилрабо Мансурӣ. иброз гардид, ки дархости зиёд аз киностудияҳои давлатию хусусӣ ва шабакаҳои телевизионӣ нишони таваҷҷӯҳи махсус ба синамо ҷоиза буда, он ба густариши ҳамкорӣ ва рушди синамои муосир, шиносоӣ бо таърихи пурифтихори фарҳанги ғаниву воло ва хусусияти хоси миллӣ мусоидат мекунад. барои ба даст овардани ин ҷоизаи миллӣ, ҳайати доварони байналмилалӣ ба беҳтарин филмҳои нави ватанӣ ва хориҷӣ, ки аз ҷониби филмофарон рӯйнавор омаданд, баҳо гузоштанд. ҳамин гуна беҳтарин коргардон Алексей Герман, Русия, барои филми «Ҳаво». беҳтарин наворбардор Константин Бесаҷи, Беларусия, барои филми «Қасри сиёҳ». беҳтарин оҳангсоз барои филми «Моҳӣ дар шаҳр» Фарзин Халакбар, Эрон. беҳтарин нақши мардона Алтаншагай Ганбаатр, Муғулистон, барои филми «Падар». беҳтарин нақши занона Анастасия Тилезина, Русия, барои филми «Ҳаво» ва Таҳмина Раҷабова, Тоҷикистон, барои филми «Хоби сурх». беҳтарин филми кӯтоҳ Занги шомгоҳӣ Саодат Казакбаева, Қирғизистон. ҷоизаи махсуси ҳакамон филми «Шаҳрвандони бом» Гулшод Сумангулова, Қазоқистон. ҷоизаи таваҷҷӯҳи тамошобин филми «Шоҳзода» Иван Маниев, Молдова. ҷоизаи махсуси раиси шаҳри Душанбе Турахон Аҳмадхонов, Тоҷикистон. барои саҳм дар рушди кинематография ҷоизаи синамо «Бидуни марз» филми «Духтари капитан» Лариса Садилова, Русия соҳиб гардид. ҷоизаи синамо ҷашнвораи дуюми байналмилалии Душанбе тоҷи сомон ба коргардон Муҳиддини Музаффар барои филми пурраи ҳунарии «Моҳӣ дар шаст» филми муштараки Тоҷикистону Эрон тақдим гардид. در اینترنت شما همش پیغام داره. من سپاسگزاری می‌نمایم با حکومت جمهوری تاجیکستان برای توجهی که به این ساحه دارند و بخصوص با رئیس شهر دوشنبه محترم رستم امالی که در داخل جشنواره یک جایزه تأسیس دادند که قدری هنرمند به رسیدن است. من سپاس میگویم و آرزو میکنم که این جشنواره با دستگیری حکومت جمهوری هرچی زیاد شعله‌اش در دنیا بالا میشود. ҷашнвораи байналмилалии тоҷи сомон дар шаҳри Душанбе ба ҳайси як рӯйдоди муҳими фарҳангӣ ҳар 2 сол баргузор шуда, барномаҳои гуногун аз ҷумла намоиши филмҳои классикӣ ва филмҳои ғайриозмуниро низ дар бар мегирад. 20 октябр дар муассисаи давлатии осорхонаи миллии Тоҷикистон маросими ифтитоҳи намоишгоҳи 13-уми байналмилалии китоби Душанбе баргузор гардид. чорабинии фарҳангӣ бо ташаббуси Вазорати фарҳанги Ҷумҳурии Тоҷикистон ва дастгирии ҳукумати кишвар ташкил гардида, мақсади асосии он рушди фарҳанги китобхонӣ, табодули таҷрибаи ноширон ва муаллифон, ҳамчунин муаррифии дастовардҳои адабии кишварҳои иштирокдор мебошад. Валиҷон Шарифзода ва Искандари Додарбек гузориш медиҳанд. Ольга Борн китобдор аз Федератсияи Русия бори аввал ба шаҳри Душанбе ташриф овардааст. Ин ҳам бошад иштирок дар намоишгоҳи байналмилалии китоби Душанбе. Дар баробари муаррифии китобҳои гуногун мавзӯъ ӯ ва ҳамкасбонаш китоби Алифбои хушбахтиро аз Светлана Пеунова, равоншинос ва арбоби ҷамъиятии Русия ба меҳмонону иштирокчиёни намоишгоҳи имрӯза муаррифӣ намуд. Очень понравился город. Очень гостеприимные люди. Я даже уже пока в самолете летела, я просто благодарила. Мне столько много рассказывали, пока 4 часа мы летели. Мне все рассказывали про Душанбе, про обычаи, какие у вас блюда. В общем, настолько это было интересно. Благодарю за гостеприимный прием, за то, что здесь так вот замечательно люди встретили. Очень красивое само здание и вообще выставка замечательная. Вот эта книга удостоена золотой медали ВДНХ за доступность, переведена на 7 языков мира. И на самом деле она очень простая и очень интересная. То есть мы приглашаем вас прийти. У нас есть аурограмма, можно пройти. Это тоже показывает, насколько
в нашей ауре все отражено, наши черты характера, они отражаются. дар маросими ифтитоҳи намоишгоҳи 16-уми байналмилалии китоби душанбе вазири фарҳанги ҷумҳурии тоҷикистон суханронӣ намуда китобро рамзи дониш маърифат ва воситаи робитаи фарҳангии миллатҳо арзёбӣ кард. ӯ таъкид намуд ки таваҷҷӯҳ ба китоб нишондиҳандаи сатҳи маданияти ҳар миллат аст ва баргузории чунин намоишгоҳҳо барои густариши робитаҳои фарҳангӣ миёни кишварҳо аҳамияти хоса доранд. Намоишгоҳи байналмилалии китоби душанбе аз соли 2010 инҷониби ҳамасола баргузор шуда яке аз муҳимтарин рӯйдодҳои фарҳангии тоҷикистон ба шумор меравад. баргузор шудани чунин намоишгоҳ чунин ҳамоишҳо дар қатори дигар тадбирҳои муҳими фарҳангӣ ин муаррифии таърихи тамаддун ва арз гузоштан ба гузаштаи бою ғании худ мебошад. мо вазифадор ҳастем ки то имрӯз ҳар анъанаву ҳар чорабинҳое ки ба мо расида омад ба наслҳои оянда тарғиб ташвиқ кунем аз моҳияти ҳифзу ҳимояти манфиатҳои миллӣ насли имрӯзаро огоҳ кунем ва баргузор шудани намоиши байналмилалии китоб яке аз чунин тадбирҳои муҳими фарҳангӣ мебошад ки барои тавсия ёфтани китоби китобдорӣ роҳандозӣ шудааст. соли равон дар намоишгоҳи 16-уми байналмилалии китоби душанбе ноширон ва намояндагони фарҳангии тоҷикистон, Россия, Чин, Эрон, Туркия, Қирғизистон, Ӯзбекистон, Қазоқистон ва Туркманистон ширкат доштанд. дар доираи чорабинии китобҳои тоза нашр муаррифӣ шуда маҳфилҳои адабӣ ва мулоқотҳои ҷиддӣ бо адибон ва муҳаққиқон баргузор мегарданд. کار ما خیلی دشوار است لیکن با نگاه نکرده رهبریت وزارت طلب نماید از ما که وقت یافته در روزهای استراحتی یا که حتی شب‌های نوبتداری هم در اتاق‌های کاری چنین سپارش شده است که در وقت‌های نوبتداری هم یک لحظه که وقت خالی هم داشته باشیم ما باید رو به کتاب بیاریم برای فرهنگ مردم کار کنیم چون که کارمندان مقامات کارهای داخلی کارمندانی هستند که با همه قشر جامعه با معارف با تندرستی با حفظ اجتماعی با تمام قشرهای جامعه کار و فعالیت دارند مناسبت دارند و همکاری که دارند و باید از همه جنبه یعنی که معلومات داشته باشند. برای این فقط یک راه است کتاب خواندن. барномаи намоишгоҳ инчунин аз конфронси илмии амалӣ маҳфилҳои муштараки адибони тоҷикистон ва эрон, тоҷикистон ва россия ҳамчунин боздиди иштирокчиён аз муассисаҳои фарҳангӣ ва маросими ҷамъбастӣ иборат аст. ташкилкунандагон изҳор медоранд ки баргузории чунин чорабиниҳо барои таҳкими дӯстӣ рушди ҳамкориҳои фарҳангӣ ва боло бурдани нақши китоб дар ҷомеа мусоидат мекунад. намоишгоҳи байналмилалии китоби душанбе яке аз чорабиниҳои сатҳи баланди маърифатӣ ва фарҳангӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон аст ки ҳамасола бо фарогирии шумораи зиёди ноширон ва муассисаҳои фарҳангию нашриёвии дохил ва хориҷи кишвар баргузор мешавад. имсол бошад он бо сатҳу сифати мақбул ва иштироки 26 ташкилоти соҳавӣ аз 10 давлат ба кори худ оғоз кард ва қарор аст ки ин ҷо дар осорхонаи миллии тоҷикистон то санаи 22 октябри соли равон идома ёбад. валиҷон шарифзода, искандаре додарбек барои барномаи иттилоотии вақт. меҳргон аз қадимтарин ҷашнҳои мардуми форсу тоҷик ҷашни дӯстӣ ва хайрхоҳӣ байни мардум мебошад. ин ҷашн дар рӯзи 16 моҳи меҳр баргузор мешавад ва онро рӯзи меҳра мегӯянд. он дар таърих бо номи митракона ё митра ном бурда мешавад ва таърихи 4000 сола дорад. зимнан дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии хизмат ва туризми донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бахшида ба ин ҷашн чорабинии тантанавӣ баргузор гардид. дар муассисаи давлатии таълимии литсеи касбии хизмат ва туризми донишгоҳи байналмилалии сайёҳӣ ва соҳибкории Тоҷикистон бо иштироки меҳмонон, роҳбарият, омӯзгорон ва таълимгирандагон бахшида ба ҷашни меҳргон барномаи рангини фарҳангӣ доир гардид. дар оғози барнома роҳбарияти литсея доир ба пайдоиши ин ҷашни қадима маъруза намуда изҳор доштанд ки меҳргон яке аз суннатҳои пурифтихор ва қадимтарини ниёгони ориёитабори мо ба шумор рафта он ҳамчун рамзи меҳнат, дӯстӣ, эҳсон ва фаровонӣ шинохта шуда ҷашни хурсандӣ ва сипосгузорӣ аз неъматҳои табиат ба ҳисоб меравад. таъкид гардид ки таҷлили чунин ҷашнҳои миллӣ на танҳо эҳёи анъанаҳои қадимии ниёгон балки василаи тарбияи маънавии насли ҷавон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва худшиносии миллӣ мебошад. меҳргон ки реша дар таърихи чанд ҳазорсолаи фарҳанги ориёии мо дорад аз зумраи ҷашнҳои муқаддас ба шумор меравад. ҷашни меҳргон ҳамчун сарчашмаи суннати аҷдодӣ моро водор ба он месозад ки меҳнат на танҳо василаи рӯзгор балки меъёри ахлоқӣ ва андешаи зиндагӣ ба ҳисоб меравад. боиси ифтихор ва сарфарозист
که با دستگیری به واسطه اساسگذار صلح و وحدت ملی پیشوای معظم ملت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان جشن‌های قدیمه و مقدس برای ملت تاجیک احیا گردیدند و امروز ما امکان پیدا نمودیم که در فضای صلح و ثبات، دوستی، وحدت و یکپارچگی این جشن‌های اجدادی خود را گرامی داریم. در دوران امروزه با تلاش‌های پیشوای معظم ملت محترم امامعلی رحمان این جشن زیبا احیا گردیده هر سال در سراسر کشور با شکوه و شهامت خاص تجلیل می‌گردد. مهرگان مردم را به مهنت دوستی، پاکوجدانی و دوست داشتن زمین و آب دعوت می‌نماید. آن امکان می‌دهد که ما از ارزش‌های معنوی گذشته سبق گیریم، به سنت‌های ملی ارج گذاریم و احساس وطن دوستی را در قلب جوانان بیدار سازیم. جشن مهرگان یکی از جشن‌های قدیمی مردم آریان نژاد بوده. هر سال در تمام سراسر کشور محبوبمان همچون جشن جمع‌آوری حاصلات قید گرفته می شود. معنای مهرگان باشد این خود مهر و محبت، دوستی و رفاقت و برادری و رفاق را ifade می‌کند. جای تاکید است که مهرگان نه تنها جشن کشاورزان بلکه ایدی عمومی ملی است، ایدی محبت، مهر، صلح و آسایشتگی. با برگزاری چهاربینی‌های فرهنگی، نمایش محصولات ملی، شعر و سرودهای مردمی این جشن باز هم زیباتر گردید. منتخب نورسان تاجیکستان اوید با فوتبال در دوره آمادگی با مرحله نهایی جام جهان 2025 تحت راهبری مارکو راجینی در جامعه تعلیمی و تمرینی در امارات متحده عرب سلسله بازی‌های دوستانه انجام می‌دهد. در جامعه تعلیمی و تمرینی در دبی منتخب نورسان تاجیکستان با دسته‌های زامبیا، کالدونیای نو و مکزیک بازی می‌کند. همه حریفان دسته ما در جام جهان 2025 شرکت می‌نمایند. از 22 تا 31 اکتبر در بحرین بازی‌های سوم آسیای نورسان برگزار می‌شود. به برنامه بازی‌ها 26 نمود ورزش شامل است و از روی آنها 256 مسابقه برگزار می‌شود. در اساس برنامه بازی‌ها الکی بعضی مسابقه‌ها 19 اکتبر آغاز گردیدند. ابوبکر تورایف در وزن 65 کیلوگرم سزاوار مدال برنجی گشت. در این مسابقه تاجیکستان را 65 ورزشکار از روی 12 نمود ورزش نمایندگی می‌کنند. بینندگان گرامی در همین جا میرسیم به فرجام برنامه اطلاعاتی وقت. در فرجام براتون سلامتی و سربلندی آرزو مندیم. خیر پیروزمند بمانید.